ассалому алайкум дӯстон, рӯзи неку ба хайр дошта бошед. Чандсола меҳнати мо. Инҷа як канале ки пур аз лою, пур аз хоку, пур аз чиркиву платина карда, инҷоро зебо кардем, инҷоро сабзазор кардем, гулу гулкорӣ кардем. Ин лойҳаи навбати мо. Чанд навор пеш рафти кори мутахассисони сангчинамо ба шумо дӯстон нишон дода будем. Панзанан бинед ду каса ҳозир боз коршон хубтару нахстар пешрафта истодааст. ана дар ин мобайн мо гулҳо бо анахеш дарахтҳо шинудагим аз ин тараф ва аз ин тараф. ва бинед дарвозаи моро бинед чӣ бо маҳсулоти кофка инҷо хеле зебо мешавад. Инҷо пирилаи кофка мешавад, стумҳо аз санги мармар мешаванд, хеле зебо мешавад. бовар кунед, медароед фикр мекунед ки ба мисли ки ягон проекте ки аст дар Лондон аст ё ки дар Аврупо ҳамхел проектҳое ки ё дар Италия аст ҳамхел мешавад. навзи мутахассиси мо санги ҷуро то инҷоро ҳастан, рӯпӯшкини сангро нигоҳ кунед, хеле ғайрат кардааст. панзана нигоҳ кунед, правиларо монда, ҳар якшон нигоҳ карда рӯпӯшкисан сангро бинед, ҳар як санга монда бо крестико андозаи дуруст монда. гуфтам ку нигоҳ, чашми тез ва тоқату сабр дар кор аст ки корарам хе ҳаволу нағз пеш барад. худо хоҳад дар инҷо озбо соф кунем. мо сафед санг инҷо рӯпӯш мекунем, гирдиро мо декоратсияи махсус мекунем, таги чароғ мемонем ва инҷо хеле зебо мешавад.